Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастем дӯстон. Як масъалаи хеле муҳим аст ки ҳоло мехоҳам ба шумо пешниҳод кунам. Хабари хуш аст, вале пеш аз ин як-ду масъалаи баҳсӣ аст, як-ду айбҳое аст ки ба мардуми тоҷик дахл надорад, вале мардуми тоҷик бисёрияш ҳаминро аллакай ба уҳда гирифтагӣ аст, яъне ба калаи худ гирифтагӣ аст, худро гунаҳгор меҳисобад ва хаб карда дар як ҷоя шиштагӣ ҳастанд. Дӯстони азиз, ман қариб 3 ё 4 бор тренинг мегузаронам. Вақте ки мо эълон мекунем тренингҳоро, ки бизнес тренингро мо эълон мекунем, дар комментарияҳо менависанд ки як ҷо қарор бишинен, вақти ҳамин тренингҳо нестай, амонсо наёянд, бачаҳоро бигиранд бираванд, ҳамин гапҳо бисёри бад менависанд. Барои чӣ? Барои ки ягон кор кардагиянд тоҷикоам дар метро котелни ки ягон коро мешавад аз рӯи як 3-4 бачаи беақле ки дорем, баъзе корҳое ки мекунад, ин маънии онро надорад ки мо ҳама тоҷикон бояд худро гунаҳгор ҳисобем. Мо гӯё тоҷикон дар ҳақиқат ҳамин хеле одамхӯранд, ки дар ҳақиқат ҳамин хеле ягон гунаҳгоранд ҳамашон. Мо бояд то як муддат 6 моҳ 7 моҳ хаб карда ҷо бишинем. Не, айнан дар ана ҳамин шабу рӯзҳо мо бояд нишон диҳем ки тоҷикон бизнесменанд, тоҷикон ободкоранд, тоҷикон соҳибкоранд, тоҷикон созандаянд. Барои ҳамин хотир айнан дар ана ҳамин шабу рӯзҳо мо бояд нишон диҳем ки мо пешравӣ карда истодаем, не ин ки ҳама хаб карда бишинем ки дар ҳақиқат мо гунаҳгорем, барои ки 3-4 аблаҳ як корҳои ношоистаеро анҷом додан дар Россия. Аз ҳамин лиҳоз дӯстони азиз, мо 3-4 бор тренингҳоро бо иштироки бизнес тренингҳоро бо иштироки 3 саат 4 саат нафар гузарондем, бо сари баланд, ҳама бачаҳо тоза либосҳо пӯшидагӣ, документдоро ҳама мондан рафтанд. Ва як маъракаи муҳими дигар аст ки соли гузашта аз ана ҳамин офис ман видео карда пешниҳод кардагӣ будам ки соҳибкороне ки тӯли як сол кор мекунанд, меҳнат мекунанд, пул меёбанд, агар онҳо кам-кам истироҳат накунанд, ҳамон кор дилашонро мегирад. Яке аз дӯстҳои мо ҳамин масалан Умарҷон Азизов аст ки ин офиси Умарҷон аст, Тоҷикистон аст, инҷо ман Тоҷикистон ҳастам. Мегӯяд ки ҳамин ҳар саҳар аз хоб мехезам, медонам ки пас аз 20 дақиқа ман дар оператсионе ҳастам ва ҷарроҳӣ мекунам. Ҳамин оҳиста оҳиста дили одамро мегирад. Вақте як Туркия, як намедонам Дубай, Америка меравад, ин ҷоҳо камтарак аз ҳисоби ҳамин корхона даромади кори худат ки истироҳат мекунӣ, кор дар назарат бозгашта ширин мешавад ва дуюмбора ҳамин кор ба ту мефорад. ҳамин ҳамаи шумо ҳам ҳамин хел ҳастед. Вақте ки зиёд кор мекунед, ҳар саҳар аз хоб мехезӣ рост садавот, ҳар мехезӣ лублино, ё ин ки ҳар рӯз ягон бизнес, ҳамин одам дилгир мешавад. Аз ҳамин хотир мо соли гузашта аз ҳамин ҷо эълон кардем Алтай рафтанро. Алтай як ҷое аст ки дар он ҷо боду ҳавояш тоза аст. Одам ҳам истироҳат мекунад, ҳам табобат мегирад. Дар он ҷо ҳар шаб бизнес мазгавои штур меравад. Дар он ҷо ҳар гуна соҳибкоро ҳастанд ки яхело навичок ҳастанд, баъзеҳо таҷрибаҳои калон доранд. Масалан як нафар мехезад, як 10 то ё 5 то камбудиҳои бизнеси худро гап мезанад ва дигарҳо аз таҷрибаҳои худ он касро мегӯянд ки чӣ кор кардам дар кор ки ин роҳҳоро бояд ту бартараф намоӣ, успешни, яъне ки муваффақ шавӣ. Ва рӯзона бошад, мо саҳар аз хоб мехезем, дар он ҷо тренер мебиёяд, мо машқи пагоҳи рӯзӣ мегузаронем дар он ҷо. Ман баъзе кадрҳоро мемонам ки шумо бубинед. Пас аз машқи пагоҳӣ мешавад чӣ? Пас аз машқи пагоҳи рӯзӣ мешавад завтрак, хӯроки субҳ ва мо мебароем ба экстремальни отдих. Рӯз аз саҳар то бегоҳ мо ҳар ҷо меравем. Масалан тамошои гесҳо, баъзе гейзерҳо сабуктар, ва рӯзҳои баъдияш боз вазнинтар. лодкаҳо аст дар он ҷо ки мо эра рафтинг мегӯянд. Мешинем дар он ҷо 5 соат фақат дохили об ҳаракат мекунем ки як адреналинаш ногуфтанӣ аст. рӯзи дигараш мо меравем ба тамошои яъне ки бо аспдавонӣ, аспсаворӣ бо ҳамроҳи ҳамаи команда. рӯзи дигараш дар он ҷо квадротсикл ҳаст ки бачаҳо вақте ки дар ин вай чӣ мегӯянд техникаҳои калон мешинанд, роҳат мекунанд. рӯзи дигараш катамаранҳо аст, манамон пароходҳои обӣ мегӯем, чӣ мегӯем. Дар ин озери калон мо тамоми чанд островҳоро мегардем, чанд гейсҳоро тамошо мекунем дар он ҷо мо. Хулоса бисёриҳояшро ман ҳоло дар хотирам ҳамаи хел натавонистам биёрам ки шуморо ҳамаша фаҳмонам. Агар ки дидагӣ набошед, ман дар описанияи видео силкаи сафари соли гузаштагимонро мемонам, бубинед дӯстони азиз. Нафарҳое ки мехоҳанд ҳамроҳи мо бираванд, марҳамат ба ин рақамҳои дар экран будагӣ муроҷиат кунед. Ман боварии калон дорам ки дар он ҷо шумо ҳам рӯҳан табобат мегиред, ҳам истироҳат мекунед ва ҳам як
бисёр маълумотҳо оиди бизнеси худ гирифта меоед, як круги калони соҳибкоронро барои худ пайдо мекунед ва я боз як чанд плюсҳои дигари худро мегиред. Ин барои шумо фаромӯшношаванда аст. Нархашро зуд мегӯям, будакбозӣ намекунем. Мо ҳамаашро ҳисоб кардем. Қати бачаҳо соли гузашта ҳам 100 000 рубле шудагӣ буд, имсол ҳам 100 000 рубле шудагӣ аст. ҳар касе ки мехоҳад муроҷиат кунед, нависед. Бинобар сабабе ки ҳар бачаҳо аз ҳар шаҳрҳо парвоз мекунанд, мо нархи билеташро нагуфтаем. Ин адел намешавад. Хуб дӯстони азиз, боз чӣ гӯям? Видеои соли гузаштагиро ман дар описание мемонам, дар омада тамошо кунед дӯстони азиз. Мо бо 30 нафар меравем. Аллакай қариб 20 нафар номнавис кардагӣ аст. Ҳамагӣ як 10 нафар аз миёни шумо мегирем ва мо ба сафар мебарем дӯстони азиз. Худо хоҳад. Ба ҳамаатон барори кор дӯстони гиромӣ марҳамат муроҷиат кунед.